мақомоти кумитаи дин дар як мақола ба корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ тавсия доданд, ки ба шиорҳои ватандӯстона, рамзи миллӣ ва ё маводҳо дар бораи дастовардҳои ҳукумати Тоҷикистон ҳатман тугмаи лайкро зер кунанд ва онҳоро бознашр намоянд. аммо дар зимн ҳамраҳӣ нишон доданд ба гурӯҳҳои шубҳаовар, навиштаҳои динӣ ва ба дӯстӣ пазируфтани афроди ношиносро кумита тавсия надодааст. дар идомаи мақола ҳамчунин машварат дода шудааст, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо номҳои худ саҳифа боз кунанд ва ё агар аз исми мустаъор кор мегиранд, он бояд милливу бехато бошад. инчунин тавсия шудааст, ки корбарон танҳо аксҳои худро дар саҳифаҳои худ гузоранд, ки аз ҳар гуна ишораҳои иғвогарона ва беодобона орӣ бошанд. бо чунин таъкид дар ниҳоят муаллифони мақолаи сомонаи кумитаи дин интернетро ба унвони сарчашмаи асосии ифротгаро шудани ҷавонон ном бурдаанд. ба гуфтаи мақомдорон, онҳо мехоҳанд бо машваратҳои худ аз мағзшӯӣ шудани ҷавонон аз сӯи гурӯҳҳои ифротгаро ҷилавгирӣ намоянд. гузашта аз ин хотиррасон менамоянд, ки ҳатто дар интернет низ бояд одоби гуфторро риоят намуд. татбиқи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муқовимат бо экстремизм ва терроризм барои солҳои 2016-2020 ва инчунин дар натиҷаи гузарондани чанд пурсиш ва таҳқиқотҳое, ки аз ҷониби кумитаи дин танзими анъана ва ҷашни маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом дода шуд, ба ин хулоса расидем, ки бархе аз ҷавононе, ки гирифтори доми гурӯҳҳои ифротию террористӣ мешаванд, маҳз дар натиҷаи истифодаи нодуруст аз интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба ин дом меафтанд. ба ҳамин хотир ба ин хулоса расидем, ки дар ҳамкорӣ бо ҳамкорамон мудири бахши таҳсилоти динии кумита маъруф Шон Насируддинов як мақолаеро дар шакли бештар муроҷиат ба тасвиб бирасонем, ки то ҷавонон аз истифодаи дурусти интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ бархурдор бошанд ва дар зери он ҳамчун тавсия ба қишри махсусан ҷавони кишвар чанд тавсияҳо ҳам пешниҳод карда шуд. коршиносон мегӯянд, дар ин мақола баъзе маслиҳатҳо оқилона ҳастанд ва ба меъёрҳои саводнокии васоити ахбори омма дахл доранд. баъзеи дигар пешниҳодҳоро як нав таблиғот унвон мекунанд. аслан мақола бештар панду насиҳат аст, на хулосаи кадом пажӯҳиши ҷиддии илмӣ. онҳо ягон далелҳои асоснокро пеш намеоранд. ҳамаи ин бештар назари субъективӣ ва ё шахсии онҳоро мемонад, ки бояд дар блогҳо ва ё шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шавад, на тариқи васоити ахбори умум. ҳеҷ маълум нест, ки чаро онро дар шакли мақола дарҷ карданд. бо вуҷуди он, ки онҳо чанд бор дар мақола дар бораи кадом як таҳқиқот ва ё таҳлил ишора мекунанд, аммо ягон истинод намеоранд. ва суоли матраҳ низ ҳамин аст, ки хулосаҳои онҳо дар кадом асос аст. чаро ҳамин марҳилаи ифротгароиро зикр мекунанд ва чаро хулоса мешавад, ки маҳз шабакаҳои иҷтимоӣ манбаи ифротгароӣ мебошад. ба фарқ аз маводҳои дигари ба ҳамин монанд, дар мақолаи кумитаи дин на танҳо дар бораи таҳдидҳои хатарзо барои ҷавонон дар шабакаҳои иҷтимоӣ, балки дар бораи фоидаи интернет низ таъкид мешавад. мақомдорон мегӯянд, риояи машваратҳои кумитаи дин ҷавононро аз гумроҳӣ, афтодан ба доми террористҳову экстремистҳо ва ба ваҷҳи умум аз нақси қонун нигаҳ медорад.